Салому алайкум, бинандагони муҳтарам. Мо муҳоҷирои Москва барои фарорасиди иди шарифи Рамазон мо як торт кардем, торт тайёр кардем. Иншоалло ҳозир буд шидагӣ неста, ина ки кӯшиш мекунем ки буд шавад. Торти мо бо ҳамроҳи як гурӯҳ ҷавонони худам. Бародаро, ҳамада идо муборак. Апаи Шаҳло, идод муборак. Марҳамат, пага ҳама касайна хонаи мо биёед. Марҳамат. Шаҳри Москва. Торта бин, апаи Шаҳло, аҷоиб омодагия. Ира сағирои ғариб кардагианд. Мезани, шукт мекунанд. Хуб, ҳамватанони азиз, чӣ қадар ки мо ин тортро барои шумо пешниҳод карда будем, ин торти мо омода шуд. Марҳамат, пага ба хонаи мо ид биёед. Бори дигар ид муборак! Ид муборак! Ид муборак!